Салом бинандагони азиз, дар оғози боз як ҳафтаи нав ба барномаи Ахбори Озодӣ хуш омадед. Имрӯз 27 июн аст ва таҳаввулоти ахири Тоҷикистону ҷаҳонро ҳамкорони мо аз Душанбе ва Прага пешниҳоди шумо мекунанд. Ҳоло як нигоҳ ба сархати гузоришҳо. Вайронгариҳои сел дар бархе аз минтақаҳои Тоҷикистон. Сокинони Исфара мегӯянд, сел ба хонаву заминҳояшон осеб расонд. Яке чун қаҳрамону яке ҷинояткори ҷангӣ ёд мешаванд. Нақши фармондеҳони ҷанги дохилии Тоҷикистон, ҷанге ки 25 соли пеш ба поён расид. Файзалӣ яке аз нахустин қумондонҳои фронти халқӣ буд, ки зуд шӯҳрат ёфт. Бозгашт ба хонаҳои вайрону валангор. Бо вуҷуди идомаи ҷанг дар Украина, бархе аз оилаҳои фирор карда дубора ба манзилҳои худ бармегарданд. Дар ин майдон гурӯҳҳои дастаҷамъӣ аст. 19 ҷавон ба хок супурда шудааст. Онҳо ҳамсояҳои мо буданд. Бедодгарии табиат дар бархе аз минтақаҳои Тоҷикистон идома дорад. Боришоти зиёд ва сел ба манзилҳои зист ва заминҳои кишти сокинон дар чанд ноҳия зарар расонидааст. Ҳанӯз маълум нест, ки сели ахир чанд хонаро хароб кард, аммо корбарони Озодӣ бо ирсоли навор аз хонаву кӯчаҳои пур аз обу гил дар Исфара мегӯянд, дар ин ҳодиса хонаву киштзорҳои зиёд вайрон шудааст. Гузориши ҳамкори мо Алишер Зарифиро дар ин бора ҳамроҳ мебинем. Боронҳои сел ба чанд деҳаи шаҳри Исфара осеб расондаанд. Сокинон мегӯянд, рӯзи 26 июн дар пайи бориши зиёди борон сел омада роҳу заминҳои кишт ва манзили сокинонро хароб кардааст. Дар наворҳое ки корбарон фиристодаанд, дида мешавад, ки кӯчаҳои деҳаи Ворух дар зери об қарор доранд ва сокинон талош доранд ашёи рӯзғори худро аз об берун кунанд. Ба гуфтаи сокинон, сел дасти кам 25 хонаро вайрон карда ва сабаби захмӣ шудани чанд каси дигар шудааст. Мақомоти шаҳри Исфара ва ҳам масъулони кумитаи ҳолатҳои фавқулода то ҳанӯз расман зарари расидаи ин офати табииро шарҳ надоданд. Зубайдулло Шомадов, сухангӯи шаҳри Исфара, субҳи имрӯз дар саҳифаи фейсбукияш навиштааст, ки бо мақсади саривақт бартараф намудани паёмадҳои ин офати табиӣ ситоди корӣ таъсис ёфтааст. Ба навиштаи Шомадов, масъулони шаҳри Исфара якҷо бо мутахассисони дигар сохторҳои марбута барои бартараф кардани оқибатҳои офати табиӣ ба деҳаи Ворух рафтаанд. Дар 2 ҳафтаи охир аллакай бори севум аст, ки борону сел ба чанд ноҳияи Тоҷикистон зарар мерасонад. Аз ҷумла шаби 20 ба 21 июн бар асари омадани сел дар ноҳияи Хуросону Вахши вилояти Хатлон дасти кам 3 хона вайрон шуда, заминҳои кишт зери лой мондааст. Сокинон зиёни расидаро бештар аз ин мегӯянд. Рӯзи 20 июн дар пайи боришоти сахти борон ба 3 деҳаи ноҳияи Деваштичи вилояти Суғд ҳам сел омада роҳу гузаргоҳҳоро хароб кард. Аз ин пештар рӯзи 30 май бар асари борону жола ва сел дар ноҳияи Ашт ба гуфтаи мақомот 3 миллион сомонӣ зарар расидааст. Владимир Путин, раиси ҷумҳури Русия, рӯзҳои наздик ба шаҳри Душанбе сафар мекунад. Манобеи радиои Озодӣ дар мақомоти Тоҷикистон гуфтанд, сафари оқои Путин як рӯз давом мекунад. Дар назар аст, ки Владимир Путин бо ҳамтои тоҷикаш Эмомалӣ Раҳмон мулоқот дошта бошад. На ҷониби Русия ва на Тоҷикистон дар бораи ҷузъиёти ин сафар расман хабар надодаанд. Бархе аз коршиносон дар Душанбе гуфтанд, хатарҳо аз Афғонистон метавонад яке аз мавзӯъҳои аслии ин суҳбат бошад. Ба гумони ман, яке аз мавзӯъҳои ҷиддие, ки дар ин мулоқот баҳс мешавад, албатта вазъияти ахире, ки дар вилоятҳои шимолии Афғонистон сурат гирифтанд, ин хоҳад буд, зеро ки ман фикр мекунам, ки таҳдидҳое ки ё интизориҳое ки ҷомеаи ҷаҳонӣ ва кишварҳои рӯ ба Толибон аз ин ҳаракат доштанд, онҳо дар тӯли инак зиёда аз 10 моҳи ҳукуматдории худ дар ин кишвар ягонтаи онро амалӣ накарданд ва давлатҳои Осиёи Марказӣ, бахусус Русия, имрӯз дар шароите ҳастанд, ки таҳдидҳо ва хатарҳо аз Афғонистон хеле зиёд шуда истодааст ва мо мебинем, ки аллакай Толибон ба ҷангандаҳои хориҷӣ, бахусус аз ба зодагони Осиёи Марказӣ ва умуман зодагони собиқ давлатҳои шӯравӣ сиёсатҳои худро нарм карданд ва эҳтимоли истифодаи онҳоро низ бар муқобили давлатҳои баромадашон бештар намуданд. Ва ба гумони ман, албатта, яке аз масъалаҳои бисёр ҷиддии гуфтушунид ин вазъияти Афғонистон хоҳад буд. Каримҷон Аҳмедов, муовини пешини вазири иқтисоди Тоҷикистон, бар ин назар аст, ки дар сафари Путин ба Душанбе масъалаи давр задани таҳримҳо ба воситаи Тоҷикистон шояд баррасӣ шавад. Ба таъкиди Аҳмедов, Русия мехоҳад барои содир кардани тилло аз имкониятҳои Тоҷикистон истифода барад. Баъд аз ҳамлаи бедалели Русия ба Украина дар моҳи феврали имсол, ин нахустин сафари хориҷии Владимир Путин мебошад. Анора Саркорова, журналисти мустақили тоҷик, ки нооромиҳоро дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайваста инъикос мекард, гуфт, маъмурони Раёсати мубориза бо ҷиноятҳои созмонёфтаи Вазорати корҳои дохилӣ субҳи 27 июн модари 68-сола ва бародарашро аз хонаашон дар Душанбе бо худ бурда, баъди бозпурсӣ раҳо кардаанд. Ӯ рӯзи 27 июн дар суҳбати хаттӣ бо Радиои Озодӣ гуфт, мақомот аз онҳо дар бораи фаъолияташ пурсида, аз ин роҳ мехоҳанд ба ӯ фишор биёранд, то дигар дар бораи қонуншиканиҳо ва нақзи ҳуқуқи инсон нанависад. Мақомоти интизомии Тоҷикистон ин гуфтаро шарҳ надодаанд. Хабарнигори тоҷик нооромиҳои чанд соли ахир ва бахусус моҳи майи имсолро дар Бадахшон пайваста дар шабакаҳои иҷтимоии хориҷӣ инъикос мекард. Ӯ дар саҳфааш дар Фейсбук навиштааст, ҳукумати Тоҷикистон мехоҳад бо фишору таҳдид ҳамаро водор кунад, ки дигар дар бораи нақзи ҳуқуқи фарогир дар кишвар гап назананд. Барномаро бо гузоришҳои дигар пай мегирем. Имрӯз, 27 июн, аз имзои созишномаи умумии сулҳ миёни ҳукумат ва мухолифини собиқ 25 сол сипарӣ шуд. Имзои ин созишнома дар соли 1997 ба ҷанги хунини чандсола дар Тоҷикистон нуқта гузошт, ҷанге ки сабабгори маргу бехонумон гаштани даҳҳо ҳазор нафар шуд. Ҷанги дохилӣ исми чандин нафареро муаррифӣ кард, ки бархе ҳоло аз онҳо чун қаҳрамону гурӯҳи дигар чун ҷинояткор ёд мекунанд. Барод Юсуфӣ дар бораи нақши фармондеҳони дохилӣ дар ин ҷанг гузориш дорад. Бо гузашти 25 сол аз хатми ҷанги шаҳрвандии Тоҷикистон, соҳибназарон нақши фармондеҳони саҳроӣ дар ин низоъро барҷаста, аммо ҳамзамон манфӣ арзёбӣ мекунанд. Яке аз фармондеҳони саршиноси фронти халқӣ, Файзалӣ Саидовро, як гурӯҳ мардум ҷинояткори ҷангӣ медонанд, гурӯҳи дигар қаҳрамон. Файзалӣ Саид истиқоматкунандаи вилояти Қурғонтепа буд. Хеста Кӯлоб ба назди мо омад. Мо, ман, Рустам Абдураҳим, Сангак Сафаров, Ҷурахон Орипов ва дигарҳо якҷоя ҷамъ шида, Файзалӣ Саидов фаҳмондем, ки мо бояд якҷоя шида ҳукуматро барқарор кунем, барое ки оянда халқи тоҷикай парокандагӣ пароканда нашавад, халқи тоҷика якҷоя кунем. Нақши калон дошт Файзалӣ Саид. Огоҳон мегӯянд, Файзалӣ то ба яке аз фармондеҳони фронти халқӣ табдил шудан дар доираҳои ҷиноии Тоҷикистон шӯҳрат дошт. Як ҳодиса сабаби ба даст гирифтани силоҳ ва ба яке аз фармондеҳони фронти халқӣ табдил шуданаш гашт. Файзалӣ яке аз нахустин қумондонҳои фронти халқӣ буд, ки зуд шӯҳрат ёфт ва обрӯу нуфузаш хеле зиёд шуд дар минтақаи Қурғонтепа, ки заду хӯрдҳо мерафтанд. Масалан, дар тирамоҳи соли 1992 аллакай соҳиби танкам буд, БТРам буд, тақрибан 400-500 нафар размандае ки боевикам дошт. Бархе аз шоҳидони дигари ҷанги шаҳрвандӣ аз Файзалӣ Саидов фармондеҳе ном мебаранд, ки аз хориҷ сармоягузорӣ ва идора мешуд. Бештар ҷанги тоҷиккушӣ буд, бештар тоҷик кушта шуд ба дасти ҳамин кумонданҳои, ба дасти онҳое ки дар он давра буданд. Дар моҳи марти соли 1993 Файзалӣ Саидов ва Сангак Сафаров, раҳбари фронти халқӣ, ба таври мармуз ва гӯё ба дасти якдигар кушта шуданд. Дар моҳи августи соли 1992 ҳукумати муросои миллӣ зери раҳбарии Акбаршоҳ Искандаров Горди миллӣ таъсис дод ва Муҳаммадмурод Саидмуродовро фармондеҳи он таъин кард. Ҳадафи ниҳоди нав пешгирӣ аз задухӯрди ду тараф унвон мешуд. Барои ором кардан, барои пеши роҳи ҷанг гирифтан, яке аз вазифаҳое ки Горди миллӣ дар назар гузошта шуда буд ва Акбаршоҳ Искандаров барои таъкид мекард, мегуфт, ки ҳар чӣ қадар метавонед, шумо ба гурӯҳҳое ки ба ҳам мухолифат мекунанд, ҷанг мекунанд, дар миёни онҳо бидароед, ба онҳо кӯмак кунед ва ба онҳо бештар бифаҳмонед, ки аз ҷанг канора биҷӯянд. Вале гуфтам, ки ҷанг ҷанг аст. Муҳаммадмурод Саидмуродов то солҳои ахири ҳукумати Шӯравӣ дар шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи роҳи оҳани Душанбе кор мекард, аммо ӯ хатмкардаи факултаи таърих буда, дар баъзе доираҳо нуфуз доштааст. Инро расман ҳукумат таъин карда буд ва он қадар аввал ки чеҳраи шинохташуда набуд, чеҳраи шинохташуда набуд ва мисли Файзалӣ ки масалан дигар дар набардҳову дар кушторҳо даст надошт. Аз Муҳаммадмурод як чеҳраи донишманд ва фарҳангдӯст ном мебаранд, ки умед доштааст пеши роҳи густариши ҷангро бигирад. Аммо дар нахустин иқдоми ҷилавгирӣ аз нерӯҳои разманда дар моҳи октябри соли 1992 дар шаҳри Қурғонтепа кушта мешавад. Шумо Ахбори Озодиро тамошо доред. Дар оғози ҳамла ба Украина низомиёни Русия пойтахти ин кишвар Киевро ҳадаф қарор дода буданд. Дар рӯзҳои аввали таҷовуз ба хоки Украина сарбозони рус шаҳракҳои атрофи пойтахтро ба муҳосира гирифтанд, махсусан маҳалҳои навбунёдро, ки дар онҳо аксаран оилаҳои ҷавону сарватманд зиндагӣ мекарданд. Яке аз чунин маҳалҳои аз зарбу тӯпу танги Русия хароб гашта шаҳри Ирпин аст, ки дар 20 километрии пойтахт ҷойгир аст. Гузориши Каюмарси ато дар ин бора аст. Сокинони Ирпин ба монанди мардуми минтақаҳои дигари Украина умеди зиёд надоранд, ки тавонанд баъд аз ҳодисаҳои 24 феврали имсол ба зиндагии осудаи худ баргарданд. Вақте нерӯҳои Русия ба Украина ҳамла карданд, аксар сокинони ин кишвар ба муҳофизати ватан бархостанд. Аммо баъзеи дигар ба мисли Олга Овчаренко ва хонаводаи ӯ тасмим гирифтанд, ки кишварро тарк кунанд, ба умеде ки тавонанд муборизаро ба шакли дигар идома диҳанд. Бо худ танҳо ҷонваронро гирифтанд. Онҳо зери садои тиру туфанг ба роҳ баромаданд. Овчаренко мегӯяд, он лаҳза танҳо дар фикри наҷоти духтараш буд. Мо ба ӯ гуфтем, ки агар ҳодисае рӯй диҳад, ту зуд худатро аз мошин ба берун парто, ба ману падарат нигоҳ накун, фикри ҷонваронро ҳам накун. Ту аз мошин фаро ва одамони либоси украинӣ ва ё нафарони кӯдакдорро пайдо кун, онҳо ба ту кӯмак мерасонанд. Он рӯз Олга ва хонаводааш фикр мекарданд, ки ин сафарашон дигар бебозгашт аст. Мо фикр мекардем, ки дигар баргашта наметавонем. Мария Бавенко модари Олгаро бо зориву илтиҷои зиёд барои фирор аз хона розӣ карданд. Ман аслан фикр намекардам, ки одамон ба чунин амалҳои ғайриинсонӣ қодиранд. Баъди чанде онҳо тасмим гирифтанд, ки дигар ба фирору оворагардӣ поён диҳанд ва ба хона баргаштанд, ба хонае ки аллакай вайрон гаштаву ба хароба табдил ёфтааст. Ин вайронтарин бино дар ноҳияи мо аст. Бинои баландтарини Ирпин аст ва аз ин ҷо тамоми бучаро мешавад дид. Онҳо ба чизе раҳм накарданд. Бучаи ҳамсоя майдони аслии даргириҳо буд. Ман камаш 23 зарбаи тӯбхонаро ҳисоб кардам. Бо гузашти чанд моҳ ин бино ҳамоно вайрон аст, вале фоҷиаи аслӣ дар ин ҷанг сарнавиштҳои шикаста ва одамони нобудшуда ҳастанд. Дар ин майдон гурҳои дастаҷамъӣ аст. 19 ҷавон ба хок супурда шудааст. Онҳо ҳамсояҳои мо буданд. Сокинон намедонанд, ки кай сулҳу оромӣ ба зодгоҳашон бармегардад, вале онҳое ки ба монанди Олга Овчаренко тасмим гирифтанд ба ватан ва хонаҳои худ баргарданд, умед доранд рӯзе манзилҳои валангоршудаашонро барқарор мекунанду ба зиндагии маъмулӣ бармегарданд. Пайвандони як муҳоҷири тоҷик дар Русия аз истирдод шуданаш ба Тоҷикистон нигарон ҳастанд ва мегӯянд, ӯро ба хотири ҳамкориаш бо Иззат Амон, ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон, муҷозот мекунанд. Эмомалӣ Холов, сокини ноҳияи Данғара ва падари 11 фарзандро, ки таи чанд соли ахир дар Русия буд, як моҳ пеш боздошт карданд. Суҳроби Ҷаҳон, собиқ корманди Маркази тоҷикон дар Русия, ба Радиои Озодӣ гуфт, шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Гаршиченскии шаҳри Курск тасмим гирифтааст Эмомалӣ Холовро ба Москав фиристонад ва аз он ҷо ба Тоҷикистон истирдод мешавад. Ахбори Озодӣ имрӯз ба охир мерасад. Ташаккур аз ҳамроҳии шумо, бинандаи азиз. Хабарҳои бештарро аз сомонаи Озодӣ ва саҳфаҳои мо дар Ютуб, Фейсбук, Одноклассники ва Твиттер пайдо кунед. Рӯз ё шоми хуш ва Худо нигаҳдори шумо.